ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаамонро аз омода кардани субҳона сар мекунем. имрӯз рӯзи шанбе аст. фарзандони ман ҳамаш дар хона ва тасмим гирифтам ки барояшон рисави манкакати каша омода мекунам. инҷо бошад, хоҳарони азиз, як саҳифаи беҳтаринро барои шумо тавсия медиҳам. Як хоҳараки мо дар яке аз шаҳрҳои Россия бо тиҷорат машғул ҳастанд ва ана ҳамин хел куртаҳои фасони беҳтаринро барои шумо дастафка мекунанд. агар бароятон ягон курта писанд омада бошад, марҳамат ба ана ҳамин рақамҳои ватсапи хоҳари мо нависед. ҳатман ба ҳамаатон ҷавоб медиҳанд. камтар сабр кунед, бегоҳӣ баъди кор ба ҳамаатон ҷавоб медиҳанд. ва ногуфта намонад ки онҳое ки дуто курта харидорӣ мекунанд, ҳатман як пижамаи 100% пахта барои шумо тӯҳфа равон карда мешавад. ба ҳамаи шаҳрҳои Россия дастафка доранд ва дар муддати 4-5 рӯз заказатонро мегиред. ассортименти молҳояшон беҳад калон аст. духтаро метавонед ҳам куртаҳои аврупоӣ заказ кунед, ҳам куртаҳои мусалмонӣ ва ҳам куртаҳои 100% пахтаи бароҳат. марҳамат, заказ кунед духтаро, нависед. инҷо пухтани кашаро давом медиҳем. барои 2 литр шир ман тақрибан 1 стакан манни крупа медозам, яъне рисави манка. ва ин манкаро ман аз Wildberries харидорӣ кардам. дар влогҳои гузашта артикули ҳамин манни крупаро ман гузоштагӣ ҳастам. дар ҳамин ҷо ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб мегӯям. дар бораи фарзандони рӯсам пурсидед, яъне фарзандони приёмним. 4 фарзанди ман приёмӣ ҳастанд. барои онҳое ки нав ба канали мо пайваст шуданд, ҳозир камтар ба гуфтаҳо равшанӣ меорам. соли 2016 мо 4 кӯдаки рӯсро ба оиламон гирифтагӣ ҳастем, яъне аз деддом гирифта приёмни семья ташкил кардагӣ ҳастем. ва боз савол буд ки барои чӣ айнан кӯдакони рӯсро кӯдакони тоҷик бисёранд. барои он ки ин кӯдаконро ман аз аввал мешинохтам, дар наздикии хонаи мо зиндагӣ мекарданд, ба ҳамин хотир ҳамин кӯдаконро гирифтам. ва боз як саволи дигар буд ки оё шумо наметарсед ки ин кӯдако калон мешаванд ва аз баҳри шумо мегузаранд ва ба назди падару модарашон мераванд. ман аз ин наметарсам, хоҳари азиз. вазифаи ман инҳоро ба воя расонидан ва ба ҳаёти мустақилона гуселонидан. лекин мувофиқи қонун бояд дар бораи падару модарашон маълумот дошта бошанд. ва боз як саволи дигар буд ки аз тарафи давлат кӯмак мекунанд ё не? бале, аз тарафи давлат кӯмак мекунанд, пособие мегирем ва ҳам ман маош мегирам. ана ҳамин буд ҷавоб ба саволҳои шумо, тамошобинони азиз. дар комментария бисёр ҳамин саволҳо буд ва тасмим гирифтам ки якбора дар влог ҷавоб мегӯям. инҷо бошад, кашаи мо қариб омода шуд. акнун ҳозир баъди 5-7 дақиқа равғани сливочный медозем ва кришкаашро мепӯшем то ки то охира тайёр шавад. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان. اینجا тамошобинон манту омода мекунем. манту ҳам фарш катӣ мешавад ва ҳам кадугӣ мешавад. каду агароти худамо ба буд, тамошобинон, аз агароти худамо.
тобистон дидагӣ бошед, ман бисёр каду кабутӣ зелень мекорам. аман бошад ҳозир аз ҳамин ангур кисел омода мекунам ва барои шумо навор мекунам. Миленькую футболочку нашла? Что ты нашла? Ну-ка скажи. Милую футболку. Понятно. Майляш, маленькая, иди играй, мы будем готовить. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. شدم پزمان رویت مادری جان. هم در فراقم ناله داری، به یادی من دلی صد پاره داری. ана инҷо мантӯҳои мо омода шуд. Келинакам мантӯҳои болаззат тайёр кард ба мо иштиҳои таом. хоҳарони азиз, имрӯз мувофиқи талаби шумоён торти черепахая аз аввал то ба охир навор мекунем ва рецепти пурраашро менависам. инҷа сафедию зардии тухма алоҳида мекунем, шакар тамошобинон, разрихлитель, намак камтарак ва згушёни молоко лозим аст, сливочное масло барои крем. оилаи мо беҳад-калон, худатон медонед, ба хотири ҳамин мо порсияамонро двайной мекунем, яъне 2 баробар зиёд мекунем. инҷо бошад хамирро тайёр карда истодаем. Сафедию зардии тухмро алоҳида мекунем, чӣ хеле ки ман гуфтам, ва баъдан анами хел мекӯбем миксеркати. барои хамир 10 дона тухм, 200 грамм шакар ва орд илова мекунем. анами хел омехта мекунему як тараф мемонем, то ки камтар хамир дам гирад. хамири бисквитии мо камтар дам мегирад ва мо крем тайёр мекунем. барои ин 2 банка сгушёни молоко лозим аст ва 400 миллиграмм равғани сливочный. агар шумо оилатон майда бошад, метавонед 1 банка сгушёни молоко ва 200 грамм равғани сливочный илова кунед. ин крем аз ҳама креми осон аст, духтаро.
згущённое молоко кати, равғана ҳамин хел мекӯбем миксер кати ё блендер кати, крем аллакай тайёр мешавад. زندگی بیداری است یا خواب رویاست زندگی هستی یا پنداری بودن زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زنده مانی یا نمانی من ندانم زندگی چیست این سوالی که برا صدها جواب است. ана торти мо ҳам омода шуд. ана ҳамин хел чӣ хел фантазия дошта бошед ҳамин хел ороиш медиҳед ва ногуфта намонад хоҳарони азиз ки на ман на келинам маълумоти пазандагӣ ё ки кондитерӣ надорем. ба хотири ҳамин умедворам ки танқид намекунед пухтани моро. хоҳарони азиз, дар магнит ва гипермаркетҳо ана михел смеси готове ба аксия рафта истодааст. 49 рубли, 53 рубли. мо 2 донаша якбора тайёр мекунем. барои оилаи мо кифоя аст. ва ҳозир барои шумо як чизи дигара нишон медиҳам. аз Валберис ана ҳамин набори қошуқҳоям модарам барои ману Соҷида заказ кардан. ина бинед, аҷоиб буд. барои тӯҳфа, барои духтаро, барои модаро, барои хоҳаротон метавонед харидорӣ кунед. агар лозим бошад артикулаша мемонам. ана любимой дочке, любимой снохе барои Соҷида. намихел тамошобинон.